кишоварзони вилояти Хатон дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат дар бунёди боғу тогзорҳо сами назаррас дошта ҳамасола кӯшиш менамоянд ки истеҳсоли меваи ватаниро афзун намуда дар таъмини бозори истеъмолии мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. ҷиҳати рушди соҳаи кишоварзӣ ва бунёди боғу тогзорҳои нав хоҷагидорони шаҳру ноҳияҳои вилоят аҳамияти хоса зоҳир менамоянд. дар натиҷаи андешидани чунин тадбирҳо дар миқоси шаҳру ноҳияҳои вилоят боғу тогзорҳои нав бунёд гардида ва садҳо гектар боғу тогзорҳои кӯҳна таҷдиду барқарор гардида ки ин раванд ба вусат ёфтани истифодаи самараноки замин ва афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат хоҳад кард. боғу токпарварӣ яке аз бахшҳои седаромади соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта барои қонеъ гардонидани талаботи истеъмолии мардум инчунин афзудани иқтидори содиротии он заминаи мусоид мегузорад. дар доираи татбиқи барномаҳои соҳавӣ майдони боғу тогзори вилоят ба 43620 гектар расонида шудааст. дар замони соҳибистиқлолӣ дар вилоят майдони боғу тогзор зиёд гардида ки ҳоло дар ҳифзи амнияти озуқавории мамлакат ба ҷои кори таъмин намудани аҳолӣ рушди содирот ва ба ашёҳои хуми ватанӣ таъмин кардани саноати хӯрокворӣ нақши назаррас гузошта истодааст. дар вилоят майдони 36333 гектар боғҳои ҳосилдиҳанда буда айни ҳол ҷамъоварии меваҷот дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо маром идома дошта то ба имрӯз хоҷагиҳои боғпарвар 39580 тонна мева истеҳсол намуда вориди бозорҳо ва ба содирот нигаронида шуда ҷамъоварии меваҷот аз қабили себ, шафтолу айни ҳол идома дорад. мавриди зикр аст ки таи солҳои охир нисбати рушди соҳаи боғу токпарварӣ кишоварзони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда дар бунёди боғҳои намунавии содиротии саҳми худро гузошта истодаанд. тавре ки дар суҳбат сардори раёсати кишоварзии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ иброз дошт то ба имрӯз 1234 гектар боғу тогзорҳо дар ноҳия арзи вуҷуд дошта аллакай бо пуррагӣ ба самар омада боғдорон ин сол ҳосили хуби онро ба даст оварда содироти бештари онро ба хориҷи кишвар баромондаанд. хоҷагии боғпарварӣ ба номи Назаров дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ яке аз хоҷагиҳои намунавӣ дар соҳаи боғдорӣ маҳсуб ёфта. хоҷагии мазкур дорои 5.5 гектар замини боғи намунавӣ буда ҳамасола саҳмдорони хоҷагӣ аз ин боғи намунавии содиротӣ ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. дар хоҷагии боғпарварии Назаров хоҷагидорон зиёда аз 10 нави гуногуни ниҳолони шафтолуро парвариш намуда ҳамасола кӯшиш менамоянд ки ҳосили дилхоҳи хешро ба даст оварда бозорҳои мамлакатро бо меваи шадбор аз ҷиҳати экологии тоза таъмин намоянд. хоҷагӣ бо мақсади сари вақт ва беталаб ҷамъоварӣ намудани ҳосили ба даст оварда бо соҳибкорон ва корхонаҳои коркарди меваю сабзавоти мамлакат шартномаи ҳамкорӣ доранд. аввалан ки тарафи ҳами хориҷа мебаранд якум чиндагида ҳамон харидоро меянд мебаранд баъд асоси мо шартнома ба заводи Истаравшан шартнома дорем. ҳар сол маҳсулотна бисёртар ба ҳамон заводро мекунем. масалан соли гузашта 800 тонн маҳсулот рой кардем. ин сол бо ҳаракат мекунем ки нисбати соли гузашта бо бисёртар. дар шартнома 500 тонн шартнома дорем ки мо ҳаракат мекунем зоидтар шавад, бисёртар шавад. чуне ки шумо аз наворҳо мебинед хоҷагии мазкур аслан ба соҳаи боғдорӣ парвариши шафтолу машғул аст. дар майдони зиёда аз 5 гектар парвариши шафтолуро баромонда ҳамасола ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. чуне ки аз суҳбат бо роҳбари хоҷагӣ бармеояд имсол ният доранд ки истеҳсоли шафтолуи аз ҷиҳати экологии тозаро зиёда аз 800 тонна расонанд. зеро ҳар як ниҳоле ки шумо мебинед бинандагони азиз ғарқи ҳосил аст. имрӯз на танҳо хоҷагидорон бозорҳои дохил ва беруни кишварро бо шафтолуи истеҳсоли ватанӣ таъмин менамоянд, балки содироти бештари онро ба хориҷи кишвар баромонда интизори онро доранд ки қиёс ба соли гузашта истеҳсоли шафтолуро зиёд намуда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. кишоварзони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар баландбардоштани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҷиҳати истифода бурдани оқилонаи обу замин ва аз як замин гирифтани 3-4 ҳосил пайваста кӯшиш намуда ин сол дар майдони зиёда аз 16 000 гектар киши зироатҳои кишоварзиро амалӣ намуда айни ҳол хоҷагидорон подоши заҳмати кашидаи хешро ҷамъоварӣ намуда ҳосили дилхоҳи хешро ба даст оварда истодаанд. кишоварзони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ барои баланд бардоштани истеҳсоли маҳсулотҳои кишоварзӣ имсол дар майдони 16194 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ гузаронда шудааст ки аз онҳо ғалладонагиҳо 2920 гектарро ташкил медиҳад ки аз ҳар як гектар ҳосилнокӣ ба 45 центнер расонда шудааст. инчунин барои фаровонии бозори истеъмолӣ дар ноҳия дар
майдони 1035 гектар кишти сабзавотиҳо гузарда аз қабили пиёз, помидор, бодринг, сабзӣ, карам ва дигар маҳсулотҳо ки хоҷагидорон ҳосили хуб ба даст оварда дар таъмини амнияти озиқавории мамлакат ҳиссагузор мебошанд. Барои мутаддил нигоҳ доштани нархи бозор дар ноҳия 362 гектар кишти картошка гузаронда шуд ки ҳосилнокии он ба 200 центнер расонида шудааст. Дар ноҳия инчунин 800 гектар кишти полезиҳо гузаронда шудааст ки ҷамъоварии ҳосили он имрӯзҳо идома дошта ният дорем ки ҳосилнокии онро ба 500 центнер расонем. кишоварзони вилояти Хатон дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллатро бо мақсади баланд бардоштани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз якзамин гирифтани 3-4 ҳосил ва баҳри таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти худӣ сармашқи кори худ намуда баъди ҷамъоварии ҳосили барвақтӣ дар заминҳои холишуда кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ аз қабили ғалладонагиҳо, сабзавот ва дигар навъи зироатҳоро баро монда истодаанд. мувофиқи дурнамо дар ҳамаи бахшҳо бояд дар майдони 129845 гектар кишти такрории зироатҳои кишоварзиро баромонанд. бинобар маълумоти сарёсати кишоварзии вилоят то ба имрӯз дар майдони зиёда аз 100 000 гектар кишти такрории ғалладонагиҳо ва дигар навъи сабзавотро баромонда кишти такрории зироатро бо маром идома дорад. кишоварзони вилояти Хатлон баҳри самараноку оқилона истифода бурдани ҳар як порча замин ва гирифтани на камтар аз 2-3 ҳосил дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидорӣ дар майдони 99833 гектар кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ аз қабили ғалладонагиҳо, сабзавот, полезӣ гузаронида шудааст ва корҳо дар самти истифодаи самараноки замин ва зиёд намудани кишти такрорӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо маром идома дорад. ҳадафи асосии кишоварзони вилоят баландбардоштани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва ба ин васила таъмин намудани бозори истеъмолии мамлакат бо маҳсулоти ватанӣ ва баромондани содироти бештари он ба хориҷи кишвар мебошад. Холмуроди Ниёзӣ, ғайуришоҳи мардон, Фирӯзи Ҳусейн барои барномаи иттилоотии 7 рӯзи Хатлон.